ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Далер офисиал. Ирӯз 1 октябри соли 2023 якчанд дона мошино аз ҳар як маркаш қабул кардагем. баъри шумо тамошо кунед навори беҳтарин шудагай. Кадом мошино ки шумо дар писанд я дар ҳамун соҳибуш занг занед рафта харидорӣ кунед ба шумо. хона ва замини квартира ва техника аппарат мошино дошта бошен, дар имо ватсап мо равонаш кунед, мо ҳаракат мекунем. дар наворои баъдина реклама кунем, шумо да буфурӯшем битем. мақсад вазифаи мо ҳамияй. хотири меҳнатои мо дар ҳамин навори мо лайк монен, агар тонен канал да подписатсия кунен, тугмачаи зангояро зер карда монен. мо наворе ки кардем шумо хабардор мешен. дар комментария нависем ба шумо аз кадом марка ҳамин мошино зиёдтар лозимай. мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментария ҳамин мошина кофта ёбем, пешниҳод кунем баъри шумо бардор азиз. мо эълона пешниҳод мекунем шумо навора тамошо кунем. якум мошини рӯза ВАЗ 2105 дар Москва. ҳамин бародармон мода хоҳиш карданд ки бояд бифурӯшам ба Тоҷикистон сафар кунам. 35000 рубл. ҳамин қад нархаш, документоаш мега 100%. ҳамин хел мода қайд кардан. рақамҳои WhatsApp, номерои Россия марамат кунед, худотон бо занг занед. мошин дар Москва, Московский област, город дар Московский област, город Истра. документош 100%, бензини холӣ. хай 35000 рубл. нархша модам қа пешниҳод кардан. касе ки мехара, рақамоша мондем, занг занед, худотон бигиред. фақат зангш занед бардор азиз. касе ки ҳамин рақама мешноса 0979 мо аз Фархор ёфтем. айни ҳол дар дасти моай. дар WhatsApp мо муроҷиат кунед, омада бигирем бардор азиз. дар дасти моай хулоса. навора паҳн кунед, лайк монед, падилит кунед, хулосан бачаҳора дастгирӣ кунед. ин рақам 0016 дар роҳи Данғара гумштагиай. хоҳиш кардан ки 20 рӯзаи кофтестем наёфтестем. навор дар лайк монед, падилит сакнен, хулоса аквора дастгирӣ кунед беҳтарин. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2109 дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. солаш 1996, нархаш 30000 сомонӣ. фикр мекунем ки қиматаи мошинда расход кардагиам бардро. аян мошиное ки мисол Opel'ан ё Toyota'ое ки қимат мехарен, ҳамин мошина бихарен. фикр мекунем ки удобни меғалта, полни капитални ремонт кардагиам. фасони бадай хулоса. ҳама тарафай берасходай, ҳуҷҷат надорад, тамом шудагиай. мотор, коробка ходовой 100%. Opel. хоб ҳамин мотори Opel задагиай. 1.6 16 клапана. бензини холӣ 30000 сомон. боз савдо ҳам мешавад. рақамоша мондагем, худотон бо занг зада аз ҳолу аҳволи мошин хабардор шен, рафта харидорӣ кунед. сеюм мошини фурӯшӣ бардор азиз. Opel Astra F, солаш 1996. дар Кулоб. нархаш 30000 сомонӣ. ҳамун нафарое ки дар комментария пешта нависта будем, каравана ба навор бигирем. ина дӯстони азиз, 24 бензини газ, кузов универсални, объем мотор 1.6, коробка передачи механика. мошин ягон камбудӣ надорад гуфта мода қайд кардан. бензини газ кор мекунад. дарои электро пакетан. сабаби фурӯхтан Москва рафтестем. ҳамин қадар маълумот мода равон кардан дӯстон. худотон метонед занговат кунед дар ҳамун рақами 918 35 43 53 занг бизанед. аз номи канали Далер офисиал иншоалло шумода ягон сум скидка мекунанд. рафта хулоса мошина харидорӣ кунед. чорум мошини фурӯшӣ дӯстони гиромӣ. Mercedes Benz V124, солаш 1995. дар Кулоб қарор дорад. 35000 сомонӣ нархаш. 34 бензин, кузов седан, свет мокрый асфальт. объем мотораш 2.3, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамин состоянии вазъияти мошин хубай хулоса. мотораш соз, коробкаш соз, ходовой созай. документам дорад. балонош дар ҳолати корӣ.
мисол краскашам уқадар бад нестай, ҳарчанд ки қисми дохилиша мо мисол навор карда шумода нишон дагӣ нестем. яъне ки даруни мошина сидем ёша худотон занг занен, маъқул шава агар харидориш кунед. аз моя реклама бари шумо. мошини фурӯшии панҷум дӯстони азиз, ваз 2106 12500 сомонӣ дар Кулоб. сӯзишвориш бензини газ, кузоваш седан, мотораш 1.5 коробка передачи бошад механика. мошина мода қайд кардан дар ҳолати хуби техникӣ бо савдо мешавад. 100% гуфта навистагиан мода. ҳамиқа маълумот дар Кулоб. касоне ки 12500 сомонӣ мехаренаш, ҳамин рақамҳои вавилонда занг занен 988 00 2107. шумо ҳам хона ва замини квартира ва техникаҳо дошта бошед, агар дар WhatsApp имои мо равонаш кунед, мо ҳаракат мекунем бардор азиз, кори шуморо осон кунем, шумода фурӯхта битем. ба тариқи маслиҳат иншоаллоҳ ҳама тарафа кор мешавад. мошини фурӯшии шашум дӯстони азиз, Daewoo Nexi солиш 1995 дар Кулоб. нархаш 20000 сомонӣ, сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотораш 1.6, коробка передачи механика, 8 моҳа тонировка, ҳуҷҷат дора, ходовой соз, мотор расход надорад, 4 баллон нав, диска дора, арзон мешавад. биё бин мега беҳуда занг назанем. хулоса Nexi тоза 20000 сомонӣ, ҳамин састаяне. бародарое ки мошинхар ҳастен, худотон медонен ки ҳамин мошина мисол аз рӯи краскава бо чикор кунен, занг занен, чӣ хел муомила кунен. ин ҳамин састаяне мега 20000 сомонӣ. мошинхаро акада занг занен, рафта харидориш кунен. мошини фурӯшии ҳафтум дӯстони азиз, Opel Vectra A солиш 1995 дар Бохтари Қурғонтепа. нархаш 30000 сомонӣ, сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 1.6, коробка передачи механика. маълумотое ки мо дар равон кардан мехонем. салом алейкум, мошин ҳолаташ хуб, ҳуҷҷати 1 сола, аккумулятор пака пачка ҳай, газ бензин кор мекуна, састаяни мошин созай, занг занан боз муомила мекунем. гуфта ҳамиқа мисол маълумот аст. 95 ҷумсол 30000 сомонӣ. 907 24 0808 рақамҳои соҳиби мошин барои тамос ва гирифтани маълумоти муфассал. ҳарчанд ки мода маълумоти мухтасар додан, худотон занг мезанен, иншоалло муомила мекунем. мошини фурӯшии ҳаштум дӯстони азиз, Toyota Corolla. Corollaи арзонак, солиш 2006. мошин айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. сӯзишвориш бензини газ кор мекунад, авиё моторш 1.3, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ходовой нав кардагем, ҳуҷҷатош солонаи, баллонош 80%, дар хатсари 59-59 фаъолият мекунад. мақсад ки ин мошин хати таксӣ мезанан 50-50, чӣ хеле ки 33-33 ё мисол 70-00 ранги ҳамин таксиё, мисол таксичианда. хулоса худотон боз занг занен, ҳастанд нафарое ки мошинхар ҳастанд, онҳода равон кунем. бардоади фақат фикри худоа накунед, мошинхарода равон кунед, онҳо мошина бихаранд. мошини фурӯшии нӯҳум дӯстони азиз, Chevrolet Lacetti солиш 2004 дар ноҳияи Данғара. нархаш 27000 сомонӣ, сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 1.6, коробка передачи бошад механика. маълумотоша мо дар равон кардан. мошин вагони, хоб вагони гуфтан 300 километр гаштагӣ айга дар ҷумҳурии Тоҷикистон, айёчот баровардагӣ, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. харидори аниқ занг занам, муомила мекунем.
دوستان عزیز، همین نواری ما را امکان باشه پهن کنین. مقصد همون هستن نفرایی که ماشین خر هستن یا که یارو دوستان و برادراتون در روانش کنین، همونا هم ماشین را بینن، ممکن که ما سبب شویم اکو ماشینشون بفروشن. خلاصا مقصد ما را شما فهمیدین بچه‌ها. هم احترام میکنیم. میگذاریم بعد دهم ماشینی فروشی دوستان عزیز، اوپل وکترا آ، سالش 1994 در دنقره، نرخش 22,000 سومونی، 26 بنزین گاز، کوزو سدان، موتور 6.5. واه بچه ممکن که 1.5 باشه، اینجا مدام معلومات خطا دادم مافیرم. خیلی باختان زنگ زنین، коробка передач механика срочно бо муомила дорад, состояниеш висшее, камтар краскаи капоткати болош сӯхтагие мегирӣ, ҳай мекунӣ, тамом, ягон дард надора, мошин нахадвай. хуб дӯстон, ҳамин хеле маълумотро хулоса мо қабул кардем. боз занг мезанен, иншоаллоҳ муомила мекунен. инҷа мотор 6.5 равон кардагиан, мумкин ки хато шудагия, хитон занг мезанен буда. اوپل خرا زنگ زنین رفته خریداری کنین. برادر عزیز، اپارات صابون باروری نگاه کنین، چه خیلی فسانی خوشروای. نرخش 9400 سومونی، همین خیلی صابونای خوشرو خورشو 300-400 دونه در یک ساعت میبره. صابونای 180-250 گرم میبره. میتونه اپارات نوای ایرسی وردگان سروشن فروشه کسی میخره акада сум накорай, мисол бурд мекуна, маҳсулотошо зиядан yon арзон намега, айтишам мегирин. фақат успех кинед ҳамин рақамои 990-450 занг занен. касоне ки намехарен ҳамин наворда лайк монен, падилиса кинем акои ки апарат харам. ҳамин ака ба зудӣ апаратша фурӯша.